ака ҳамаша фаҳмидум. Акай далер ягон гарини набудай. Дар як мактаб директор будай. ӯ одами овардагиша чӣ? Бача нафаҳмиди ки буданша? Фаҳмидум ака. Падар як шогирдаш будай. Ӯ қагарини бадам нестай. Ягон ҷои тарс нест ака. Ӯ писари дилшам вайросчӣ набудай. Моро ҳамхе тарсондай. фаҳмо баъд фикр кард ки мо тарсидем. Не, мо ягон зот наметарсем. оли ваё маро намешиносам. вақте соатш омад ки ман хидмат ода шинос кунам. Ака аввал ки сар мекунем? аввал айму клоун сар мекунем. аки соҳиби пешара аз хоб бедор кардам.